ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинои канали Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, мардуми мусулмони тоҷик, ҳама кас асозен хубен. Ирӯз 27 декабри соли 2024 барои шумо навор кардем. То охир навора тамошо кунен. барои реклама муроҷиат бикунен. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша рӯй кунен, навори баъдна реклама када фурӯштан мегзорем. Хонаҳотон рафта хидмат навор мекунем. Бари аммо одамое ки мехаранд нишон мекунем. ирӯза наворда ҳастай дари фурӯшии расистки оҳанӣ роҳӣ кардан барои дохили хона. хонаҳои назди ҳавлигӣ ва хонаҳо ва квартираҳои фурӯшӣ роҳӣ кардагиан қабул кунем, тамошо кунен. Аз Душанбе, аз Ҳисор, аз Ваҳдат, аз Кӯлоб, аз Регар, аз Данғара, аз ноҳияи Рӯдакӣ ва квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай аз дохили Душанбе, аз Ваҳдат ҳастай. аз Ваҳдат квартира дорем бо нархи 135 000 сомон, хонаи арзонак, тамошо кунен. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ наворда ҳози ҳама каса лайкора бизанен, дар канал подписатсия кунен. вақте ки навор кардем смс мерам, навора сар мекунам. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи кори доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳо азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ роҳӣ кардан ки дар шаҳри Ҳисор дачаҳои Гулханида қарор дорад. 3 дар хона, 6 сотиқ замин масоҳат, обсвет дорад. хонара бо проекти хуби замонавӣ сохтагиан, ремонтҳошам чотки, беҳтарин хона дар беҳтарин ҷо, обсвет дорад. 350 000 сомон. шумо просто хонара тамошо кунем, баъд баҳора битен. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап шонда занг бизанем. ҳуҷҷатош сертификат, техпаспорт дора, кухни баня, аловхона, ҳезумхона дора. ина мардуми маҳалла, ина соседо ҳама зиндагӣ доранд. ана и боша ремонтҳои хона беҳтарин замонавӣ кардагӣ. касоне ки 350 000 сомонӣ дорен, ина када занг бизанен, боз якчи арзонтон мекунам. шаҳри Ҳисор, дачаҳои Гулханӣ, 3 хона, 6 сотиқ замин. бачаҳо азиз, лайкора фақат бизанен, подписатсия кунен. мегзарем ба дуюмин дари фурӯши оҳание ки рӯймон карданд. дари оҳании фурӯшӣ ҳастае ки пачка истифода нобурда. адрес пеши Садиқи 72, поёни хитои бозор, Душанбеда мақсад қарор дорад. нарх 3500 сомонӣ бо арзонаш мекунанд. серьёзни харидор бошӣ, агар зангза апашкаи чахчахка бо арзонат мекунанд. аз Русия овардагӣ барои дохили хонара бо коробка тапа тайёрай, просто истифода бурдагӣ нестай. айберин мақсад айдарун берна мебинен. хулас дига бачаҳо азиз, сифати хуб қатъияй аз Русия, расистки тозаҳай, занг занен, аз уми канали Саудо ТВ бо арзонтон мекунам. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қабул кардем, мақсад роҳӣ кардан дар шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистонда қарор дорад. 280 000 сомонӣ. бачаҳо, шумо дар 280 000 сом ҳамин квартираро метавонед бихарен. квартира дар 6 этаж, як хонага 41 метри квадратӣ, мақсад квадраташ калона, як хонагаҳай 6 этаж. ремонт чӣ хел мебинед? замонавӣ, таъмири хуб. мактаб ба номи Терешкова наздикиша, рақами 3. ба ҳама чизош бох бача, боз темболи бо тамоми чизу чора савдо карда мешава. 280 000 сомон. даи замона и хели нарх редка меғалта. кадоми успет кади ошид шава. занг занед аз уми канали ютуби Саудо ТВ. рақамҳои ватсапшон 1503 ахиршай. ҳози нами ҳози занг бизанед, маслиҳат карда бигиренша. шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон дар сентр қарор дорад. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки ана дарвоза забор, дорои 3 ҳуҷра, дорои 4 сотиқ замин, ҷамоати Қаратоғ, деҳаи Ахорун, шаҳри Турсунзода бо регари пешина. 200 000 сомон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаҳо
шкатуркадагай пачпаклёвка падабои тапа тайёранд. Алиш ба квартира ёки толка ягон хундаи аванте ҳай, хундаи саната ҳай мақсад боша мега алиша мекунем. касоне ки квартира қати алиш каданиен, касоне ки хундаи аванте ва саната дорен, хоҳиши алишкунӣ дорен, инами шахсията занг бизанен. ахири рақамош 46 46 46 ай ҳози занг бизанен. нарх 200 000 алиши ҳами хели вариантора дора дӯстон. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ об дар ҳавлӣ, 2 ҳуҷрага, масоати 2 сотиқ замин, навхонаҳои гаҷакда қарор дорад. шаҳри ҳисор 120 000 сомонӣ. ҳамин канали Сауду ТВ да бовар кунен, навор мекунам, хидмдам мегирам, медонен, чунки хонаҳои арзон рӯй мекунанд. баъд хонаҳои чотка мебинем ки аммо баъзе апашкои ҳастае ки мақсад мо да занг мезанем ки додар ягон хонаи арзон мондиё. апашкои азиз, мақсад ҳамон нафарое ки нархотон сумотон камтаракай, ана ҳамин хонаҳоро метонен бихаренда пака зиндагӣ карда бестен. рақамҳои 4051 занг занен. 2 дар хона, ҳаммом, ҳоҷатхона, свет об дора, оби тоза дорад, 2 сотиқ замин дора, 2 ҳуҷра ҳакам дора. мақсад деҳаи старӣ. занг занен, маслиҳат карда бигиренша. лайкора неки ҳози биҷиқем бача азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. ана хона мана хона. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 ҳуҷра, масоати 7 сотиқ магазин доранд. ёкнен дар пӯшаш магазин дора. кадоми бизнес кардани ина пажалса. ҷамоати зарбдори шаҳри Кӯлоб 191 000 сомон нархи ҳамин хона. гирди хона забор. хонаҳо инами састаяни кардагӣ, оби хӯрданӣ ва оби канал барои агаротам ҳаста мега даронаш. дарахтои мевадиҳанда дора, документош ҳастай. маршруткаи як мегзара мегай пешаш ба пеши хона. то аэропорт 2 сум таксиё, то вокзали Кӯлоб боша 4 сум ҳама вақт таксиё ҳастай. масъалаи транспорт камбуд надора. без камбудӣ ҳай масҷиду мактабу магазинову мағозаҳои хӯрокворӣ, стройматериала, амбулаторияву аптека дар наздикиш ҳастай. ҳамсояҳои беҳтарин дорем. занг занен. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. дӯстон азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, дорои 3 ҳуҷра, масоати 1 сотиқ замин, политехникум сари киштии шаҳри Душанбеда қарор дорад. ана ҳамин хона 270 000 сомонӣ. ниё кунем бача азиз, дар политехникум будааст Душанбеда сари киштида бо нархи 270 000 сомонӣ савдо карда мешавад. ремонт просто бомба. рақамҳои 76 76 та ҳози занг бизаненда успед карда бигирен. баъзе хонаҳое ки дӯстон занг мезанен мақсад куштагӣ мега ва ё ки савдо шаванд, баъд амора кушта мемонанд бача азиз. ба ҳам хотир гашта мо да занг назанем ки бародар номеро кор намекунам. хоб нашоти хона рақамҳои 76 76 ремонто фасон хушру замонавӣ 3 ҳуҷра 1 сотиқ масоат Душанбеда сари кишти политехникум. лайкора биҷиқен, дар комент нависен аз куҷо хона набор кунем. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаҳоро аз ҳар як гӯшаи канори Тоҷикистон мондем ки ҳастаи нафарое ки мақсад аз ваҳдат хона мехоҳанд, ҳастаи нафарое ки аз Данғара, аз Кӯлоб, аз Восе, аз Бохтар, Рӯдакӣ ва дигаро ба ҳам хотир аз ҳар як ҷош кам-кам набор мекунем. баъзе вақт хонаҳоро понни аз ваҳдат меонем, баъзе вақт хонаҳоро понни аз Душанбе хеле наборон мекунем. хонаи фурӯшӣ 3 ҳуҷра 6 сотиқ Бӯстон шаҳри ваҳдат 180 000. хоб нархаш 180 000 сомон. рақамҳои 1995 ахири номероша занг занен. касоне ки конкретни хардора ҳамон нафаро занг зананд. шаҳри ваҳдат Бӯстон эски гузар меган. асосо гирду атроф маҳкам ва дарвоза дорад, дорои ҳамон мебошад. маълумоти бештар занг занен. ҳоҷатхона дорад, алоҳида аст. худотон бо маслиҳат карда бигирем бача азиз. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ки дорои 10 сотиқ масоат дорад.
хонаи фурӯшида ҳастае ки 4 ҳуҷра масоати 10 сотиқ ремонтҳои фасони хушрӯ деҳаи ёхусӯи ноҳияи Данғарада қарор дорад. нарх мега 170,000 сом мегем, боз савдои созам мекунем ша. рақамҳои 1660 ахири номераша ҳозир занг бизанед. ремонтҳои фасон хушрӯак хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара деҳаи ёхусӯда қарор дорад. 3 дар хона, калидори калон, баня, кухонӣ дар дарунаш ҳастае. Об, свет ҳамаш 100% мега. Заминаш 10 сотиқ замин. Касоне ки конкретни харидори серьёзни боша, агар ҳамун нафаро занг бизана, хонаҳомона фасон карда гем 170,000 сомонӣ мегаи бача. шумо дар 170,000 ҳами хели замонда ҳами хонаро метавонен аз канали Савдо ТВ занг зада бихарен. касоне ки хонаҳоатонро аренда метен, нафароне ки аренда комнат мекунен ё ки заминотонро фурӯшда гузоштен ҳастен ё ки заминтон дар кор, оиди масъала дар WhatsApp менависен, кора ҳал мекунем. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яҳуҷрага квартира дар 6 этаж 39 квадратный метр дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Мирзо Турсунзода напротив прокуратурада қарор дорад. 280,000 сомон ҳами квартирае ки дар Ёвонаи савдо карда мешавад. пашти 40 квадратай, як ҳуҷрагаи капа калонай. ремонт фасон абои чотка. хоб масъалаи кухни шамзур ҳоҷатхона шаммақсад фасон кардагӣ 280,000 нархи фасонай, не ки хона ҳам фасона кард азиз. рақамҳои 43 ва 34 оиди хона маълумоти пурраша метавонен занг бизаненда бигиренша. баъдан ами наворо ки маъқул шида боша, агар ба шарти навор маъқул боша ва маълумотимон маъқул боша, дар комментария нависонен ки Савдо ТВ ба пеш. лайки чандама заден, ишам банависен, богарен хирсан мешем бачаҳо азиз. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ арзонак. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яҳуҷрага квартира дар 2 этаж 43 квадрат, шаҳри Ваҳдат 135,000 сомонӣ. ака нагуфтан ҳозир кадом ҳолатда қарор дорад, можад коробка боша, чунки и просто проекти ҳаму дом шунай. хона дар шаҳри Ваҳдат бо савдо ҳам мешава. серьёзни харидор боши, агар ин ҳами хели проекти дома бардоштиянд, маълумоти пурра, рақамҳои 0881 да ин ҳами ҳозир метавонен занг бизанен, маълумоти пурраша бигирен. ҳами таги комментарияда мақсад метавонен нависонен ки аз куҷо то чанд сума шумо да хона навор кунем, мақсад аз куҷо шумо да хона дар корай нависонен. мо иншоалло аз рӯи комментҳои шумо ҳам навор мекунем бачаҳои азиз. баъзе нафаро 3-4 бор дар коммент менависанд ки бародар чанд қаме шавад, дар ҳамун коммент менависем ҳамин хел хона навор кунен. бародар азиз, вақте ки роҳӣ кардан мо навор мекунем. мегзарем ба 12-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки 4 ҳуҷра масоати 2 сотиқ замин, шаҳри Душанбе, Гравзавода қарор дорад. хона ҳами ҳолат кардагӣ 315,000 сомон нархи хонаи назди ҳавлигӣ. хона дорои канализатсия. ассалому алайкум мардами хонахар, мега дар тарафҳои бозори Корвон дар Гравзавод қарор дорад. хоб ягон новостройка дар дохили шаҳр ҳам боша, алишам мешавад. ҳами хели вариантҳо ҳам доранд, хел ба нарх 315,000 сомонӣ мега. маълумоти пурра дӯстон, худотон бо рақамошонда метавонен занг бизанен, масиҳат карда бигиренша. дорои канализатсия шаҳрӣ 4 ҳуҷра 2 сотиқ, ака дохили шаҳрда сотиқҳошон камакай ба ҳам хотир 2 сотиқай 4 ҳуҷраи худотон масиҳат кунед азиз. мегзарем ба 13-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 7 ошиёна 40 квадрат, Душанбе, Зарнисор 339,000 сомон нархи квартирае ки ремонти фасони замонавӣ дорад. хоб 40 квадрата, духонага 7 этаж, кухни, вана, ҳоҷатхона алоҳида дорад. ремонти хона, мақсад ремонт фасон хушрӯ
тирезаҳо тарафи роҳа нигоҳ мекуна. Полош ламинат дорад, кухни гарнитура дорад, ҳамсояҳо зиндагӣ доранд, об свет дорад, лифт часпондан ҳастай наздики ҳамин территория зарнисор хулас қарор дорад. Доми 20 этажа хона дар 7 этаж қарор дорад. Хулас ҳамин чизе ки ёфтем навор кардем бачаи азиз, фақат лайкора бизанен, навори мо тамом мешавад бачаи азиз. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафаре ки хонаҳотон аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариё менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкора монен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед.